тамошобинон, мо метроя чақ задим, где-то 1 соат бо ин шаҳр Тошкент пиёда чақ задим ва накнун Magic City омадим. Манам хел даромадшанда KFC будааст инҷандиям. ва ҳозир медароем, чақ мезаним, дарунаша мебинем ки чӣ ҳаст. Ин парки нав ҷудо ҳам таъриф карданд ки хушрӯй гуфта. Манам инҷа даромадаш якчандта кӯчаҳош ҳаст, як плошади калонба, как будто бы як шаҳри алоҳидае сохтагӣ бо ин. Вақте ки медароед, аллакай ҳиссиётатон дигар хел мешавад, как будто бы шумо вообще дигар шаҳр бафаромдед. Ҳамин архитектураш тарафҳои Америкая, архитектураш ба манен зданиҳош ба ҷудо ҳам монанд ва бисёр магазинҳои фирменаи зарубежне ҳаст. Ва Кикию, Дефектою, анами хел магазинҳо ҳаст. Дар омада метавонед тамошо кунед, метавонед либосоша харид, фирмени либосоша ва ҳамин хел даромад бепул чақ мезанед. Ҷудо ҳам кӯчаҳош зебо, хушрӯ, бо мобайба як фонтани калон ҳаст ки ҳама ҳамон фонтана кушодашавиша мепояд. Фонтан вақте ки офтоб мешинад, баъд фонтана сар метиҳанд ва гуфтанд ки асосан инҷа шаб хушрӯтар гуфтанд. Барои ҳамин мо специально бегоҳ ба омадем ки шаб бинем фонтана гуфта. боз ҷоҳои пулакиш ҳаст, океанариумаш ҳаст. даромадаш 100 000 ӯзбекӣ гуфтанд. ин где-то плюс-минус 1000 рубли русӣ мешавад. ва боз Magic паркаш ҳаст. хеле кӯчаҳо стол мондагӣ, метавонед ягон чи ҳамонҷа аз кафеҳош харид, шинид, хӯрид ҳамин ҷаҳонда. ҷудо ҳам кӯчаҳои хушрӯй будааст. Мана ин тур инда Magic Park нависта мондааст. Ҳама хел здани калон, якум этажаш детский аттраксионҳо, дуюм этажаш барои калонсоло аттраксионҳо барои калонҳо. ва якта билет мехариду ҳама аттраксионҳоро мешинед. моне ки аттраксионҳош паштаги моне ҳамту даромда дидим дарунаша, чақ задим ки чизеҳош ҳаст, чӣ хел будааст гуфта. Мана инҷа якум этажаш детскиш, ҳами хелин попош ҳаст. поездаша ҳамон обычный ҷое ки меред детский аттраксионҳо ҳаст. ҳанами хел почти что. инҷаям билеташа мехел 100 000 ӯзбекӣ, плюс-минус 1000 рубли тоҷикӣ. дуюм этажаш барои калонсоло буд. мо кӯдакоя надаровардим унҷа ва нашинондим. манам хеле беринанги аттраксион башинондим, чунки ҳозир фонтана сар метиҳанд. мо ҳамин назди фонтананда то вая кӯдакоя бозидоронем гуфтим ва бисёр чизош қимат. аз магазинҳо дида 2-3 баробар қимат. мороженаи обаш аз ҳамаям қимат. мороженаш аз ҳама майда 16 000 ӯзбекӣ, обычный нормальниш 25 000 ӯзбекӣ. ин намедонам где-то 150-200 рубли русӣ мешавад. причём мороженаи ҳамон мегӯем ку тоҷикистонда мегирем, нон чашба рехта метиҳад, мегӯем ку анами хел обычный мороженаҳо.
красиво. Понравилось? Опять. Ah, Você tem que se frescar, né? Biz baş var. Cümden esmi okuten prakat ve teyzine bir deyinler. Tam taraftan burada. Ne bu? Ana gibi işte yüzüne bir deyinler. Ne bu? Tem de estudar na frente? Magic. Pepsi Music. Что есть? Договоримся? Все. Ana, dadı bozayım. Silvia? Rocon mu uzasıyım bunda? Hoppa. Çıkmış diga. Тихо, Ясмин. Bu da çıkmış ne seçim. Смотри, смотри. Нет? Мама, друг. Да будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Dá dor? Что, что ли? You can rap, but you can't hide.
мо где-то соат 10 шуд, роҳ ба баромаданамо дар кор, Тоҷикистон рафтанамо дар кор. ҳозир мана баромада шанда муожаи Magic City. хайру хуш мекунем хеш табороки ва дальше шаҳри Ангрен мерад, мо дальше граница мерем, хонамо мебуравим. Ана ҳамин буд камтар отпуски мо Тошкамбар тамошобинон. майли. Брафтем. Sevmez, sevmez, sevmez,